Бо дар назардошти коҳиш додани сатҳи бекорӣ ва ҷалби ҳарчи бештари боновон ба шоғл, аз моҳи августи соли 2020 дар маркази маъмурии вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон шаҳри Хорух, сехи дузандагии Помир Фабрик мавриди истифода қарор дода шудааст. Айни замон дар сех зиёда аз 18 нафар занону ҷавондухтарон бо ҷои кори доимӣ ва маоши хуб таъмин буда, таъминоти саривақтӣ бо ашёи хом имкон мебахшад то фаъолияти кормандон мунтазам таъмин гардад. Тибқи нақша, бинои коргоҳи дузандагии Помир Фабрик аз утоқҳои маъмурию ёрирасон иборат буда, бо дастгоҳу таҷҳизоти муосир таъмин карда шудааст. Коргоҳи дузандагӣ дар доираи эълон гардидани солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ сохта шуда, дар арафаи ташрифи навбатии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон фаъолияти худро шурӯъ намуд. Айни замон дар корхона боновон ба тайёр намудани ҳар гуна либосҳо, аз ҷумла барои хонандагони муассисаҳо ва омӯзгорон, барои занони ҳомиладор маҳсулоти хушсифатро омода менамоянд. Баравал хон барои зиндагии беҳтар, барои лаёқатмандон, аз ҷумла занони ҳунарманд, курсҳои омӯзишии дузандагиро дар муддати 3 моҳ ташкил намуд. Дар ин курсҳо занон маҳорати дузандагии худро беҳтар ва беҳтар намуданд ва баъд аз ташкили корхона мо метавонистем ҳамон занони лаёқатмандро бо ҷои кори доимӣ таъмин кунем. Имрӯзҳо 18 нафар бонувони хонанишин бо ҷои кори доимӣ таъмин шуда ва сатҳи зиндагии онҳо беҳтар ва беҳтар шуда истодааст. Ташаккури зиёд барои раиси вилоят ва раиси шаҳри Хорух аз ҷиҳати дастгирӣ дар самти тайёр намудани либосҳои мактабӣ барои хонандагони шаҳри Хорух ва вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон. Ба гуфтаи директори корхонаи мазкур Парвиз Шафтолиев, айни замон боновони корхона дар тайёр намудани шимҳои зимистона барои насли наврас ва калонсол, инчунин либосҳои зимистона барои занону духтарон бо нархҳои дастрас машғул буда, онҳоро барои мизоҷон бо сифати баланд пешкаш мекунанд. Бояд гуфт, ки дар доираи солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ дар 6 моҳи соли равон дар қаламрави вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон бештар аз 800 нафар занону духтарони хонашин ва ҳунарҳомӯзӣ ҷалб гардиданд. Бонувон ва ҷавон духтарони шаҳру ноҳияҳои вилоят бо истифода аз имкониятҳои фароҳам намудаи давлат ба дузандагӣ, муҳрабофӣ, тоқидузӣ, майдадузию ҷуробофӣ, сабадбофӣ ва ғайра машғул буда, аз ҳисоби маҳсули дастони хеш зиндагиашонро пеш мебаранд. Назира Мамад Назара ва сокини шаҳри Хорух давоми чанд моҳи фаъолияти корхона дар инҷо ба кор ҷалб гардида, аз ҳисоби ҳунари худ зиндагиро пеш бурда истодааст. Давоми 6 моҳ ман дар корхонаи Памир Фабрик ба ҳайси дезанда фаъолият мекунам. Дар инҷо занони хонашин ба шоғл фаро гирифта шудаанд ва аз ҳисоби кор зиндагии худро пеш бурда истодаем. Мо дархости мизоҷонро қабул карда, ба хости дилашон либосҳои дилхоҳро бо нархи дастрас тайёр мекунем. Масъулини корхона дар оянда ният доранд, ки барои духтарон ва занони хонашин курсҳои омӯзиширо ба роҳ монда, ба ҳамин васила ба коҳиш додани сатҳи бекорӣ миёни бонувон ва таъмини аҳолии мамлакат бо либоси балансифати корӣ саҳми арзанда гузоранд.